ассалому алайкум бинандаҳои азизу гиромӣ, барномаи иттилоъотии ахборро аз телевизиони тоҷикистон манзури шумо менамоем. Дар студия бо шумо ёр муҳаммад самадов. имрӯз аз ҷониби асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон якчанд қонунҳо ба имзо расонида шуданд. қонунҳои ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи ҳунармандӣ, дар бораи чарогоҳ, оид ба ворид намудани тағйири иловаҳо ба қонунҳои ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи санҷиши фаъолияти субъектҳои хоҷагидор, дар бораи иҷозатномадиҳӣ ба баъзе намудҳои фаъолият, кодексҳои ҷиноятӣ, ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ, гумрук ва андоз аз ҷумлаи онҳо мебошанд. қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи ҳунармандӣ ҷиҳати иҷрои паёми президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон аз 26 декабри соли 2018 ва солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ эълон шудани солҳои 2019-2021 таҳия ва қабул гардида ба дастгирии давлатии соҳибкорӣ ва беҳдошти соҳаи сайёҳӣ бахусус рушди ҳунарҳои мардумӣ ва баландбардоштани сатҳу сифати зиндагии мардум равона шудаанд. қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи чарогоҳ дар таҳрири нав қабул гардида дар он масъалаҳои тартиби ба истифода додани чарогоҳ, ҳуқуқу ӯҳдадориҳои истифодабарандагони он, назорати истифодаи дуруст ва босамари чарогоҳ, инчунин дигар масъалаҳои чарогоҳ ба таври пурра танзим карда шуданд. Дар асоси тағйироти ворид гардида ба қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи санҷиши фаъолияти субъектҳои хоҷагидор, салоҳияти мақомоти ваколатдори давлатии навтаъсис дар соҳаи назорати давлатии тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ, дар соҳаи бехатарии озуқаворӣ ва авиатсияи гражданӣ муайян карда шуданд. тағйири иловаҳои ба қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи иҷозатномадиҳӣ ба баъзе намудҳои фаъолият ворид гардида ба рушди соҳа дар самти ташкили механизми электронӣ феҳристи иҷозатномаҳо, такмили салоҳияти мақоми ваколатдори давлатии соҳаи иҷозатномадиҳӣ ва паҳлӯҳои дигари соҳаи номбурда равона карда шуданд. тағйири иловаҳо ба кодексҳои ҷиноятӣ ва ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ бо мақсади пешгирии ғайриқонунӣ пайваст кардани симкортҳо ва шабакаи алоқаи барқӣ ва бо истифода аз онҳо содир кардани ҷиноятҳои хусусияти экстремистиву террористӣ дошта равона гардида барои содир кардани чунин кирдорҳо ҷавобгарии маъмурӣ ва ҷиноятиро муқаррар кардааст. бино ба тағйири иловаҳои ба кодексҳои андоз ва гумруки ҷумҳурии тоҷикистон ворид гардида кормандони мақомоти номбурда минбаъд оид ба даромад ва вазъи молумулкии худ ба мақомоти дахлдор бояд эъломия пешниҳод намоянд. қонунҳои ба имзорасида ба ҳифзи ҳамаҷонибаи ҳуқуқу озодиҳои инсон, таъмини амнияти давлату ҷамъият, татбиқи дурусти сиёсати пуливу қарзӣ, дастгирии давлатии соҳибкорӣ, рушди ҳунарҳои мардумӣ ва беҳдошти зиндагии мардум равона шудаанд. матни пурраи қонунҳои ба имзорасида дар матбуоти расмии кишвар интишор карда мешавад. бинандагони гиромӣ, барномаи иттилоъотии ахборро идома медиҳем. аз 341 иншооти гуногун таъиноте ки то ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар ноҳияи Ёвон ба нақша гирифта шудааст, давоми соли 2018 76 ва соли равон 22 иншоот мавриди истифода қарор дода шудааст. дар қисме аз иншооти ба нақша гирифта шуда корҳои асосии сохтмонӣ ба итмом расида, давоми соли равон ба истифода дода мешаванд. аз раванди корҳои созандагию бунёдкорӣ хабарнигорони мо гузориш медиҳанд. дар маркази ноҳия ҷамоати шаҳраки Ёвон авҷи корҳои сохтмонӣ дар даҳҳо иншооти аз лиҳози меъмориву шаҳрсозӣ замонавӣ мушоҳида гардида, сохтмончиён дар ҳамкорӣ бо меъморону мутахассисон талош бар он менамоянд ки бинову иншооти бунёдшаванда дорои сифати баланду фарогири шаклу усулҳои меъмории тоҷикона бошад. дар ҳудуди ҷамоати шаҳраки Ёвон ҳам бахшида ба ин ҷашни бузург сохта ба истифода додани зиёда аз 88 иншоотҳои таъинотшон гуногун ба нақша гирифта шудааст ва то имрӯз зиёда аз 27 онҳо ба пуррагӣ сохта ба истифода дода шудааст ва ба мардум хизмат расонида истодаанд. бештари сохтмонҳое ки ба нақша гирифтааст бо саҳми бевоситаи соҳибкорони маҳаллӣ ба нақша гирифтааст ва сохтмони онҳо рафта истодааст. тибқи иттилоъ дар раванди корҳои созандагиву бунёдкории соҳибкорони маҳаллӣ дар ноҳияи Ёвон саҳми бештар мегузоранд. бо саҳми ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Ёсини Ёвон, соҳибкори маҳаллӣ Исматулло Гадоев бинои хуштарҳу замонавии сеошиёна ки ҳамчун маркази хизматрасонӣ пешбинӣ гардидааст, аз маркази савдо, чойхонаи миллӣ, толори варзишӣ ва дигар намуди хизматрасониҳо иборат мебошад ки дар он барои зиёда аз 20 нафар ҷойи корӣ муҳайё мегардад. чойхонаи мо ба тарзу услуби миллӣ ки имрӯзҳо дар тоҷикистон анъана шудааст, мо мехоҳем ки ба хориҷиён ва сайёҳоне ки ба ҳудуди ҷумҳурии тоҷикистон меоянд, онҳо донанд ки усулҳои миллии тоҷикӣ чӣ гуна аст.
дар ин бинои тозабунёди замонавии маркази хизматрасонӣ охирин корҳои пардозгариву ороишӣ идома дошта, масъулин ният доранд ки онро давоми соли ҷорӣ мавриди истифода қарор диҳанд. Ба ҳамин монанд корҳои асосии сохтмонӣ дар маркази хизматрасонии замонавӣ дар ҷамоати деҳоти даҳанаи ноҳия ба анҷом расонида шуда, рӯзҳои наздик мавриди баҳрабардорӣ қарор дода мешавад. Ин маҷмӯаи хизматрасонӣ бо ташаббус ва саҳми соҳибкори маҳаллӣ Зикрулло Тешаев қомат афрохта аз ошхонаи миллӣ бо хизматрасонии беш аз 100 нафар дар як вақт, мағоза, сартарошхона, шустушӯи нақлиёт, ҳамоми дорои шароиту имкониятҳои баланд ва дигар хизматрасониҳо вобаста ба талаботи маҳал иборат мебошад. Воқеан ҳам бунёди чунин иншооти муосир баробари таъмини зиндагии шоиста, истироҳату фароғати сатҳи баланд барои сокинон, ҳамзамон баҳри муаррифии фарҳангу тамаддун ва урфу анъанаҳои тоҷиконаи пазироиву меҳмоннавозӣ мусоидат менамояд. Сокинону соҳибкорон вобаста ба шароит ва бо назардошти талаботи маҳал баҳри пешниҳод ва дастрасии сокинон ба ҳама гуна хизматрасониҳо саҳмгузорӣ менамоянд. Тасмим гирифтем ки саҳми худро дар ин ҷашни бузург гузорем. То ҳол ина як шустушӯи нақлиёт ва дар оянда тасмим мегирем ки дар ҳамин ҷо боз як биноҳои замонавии хизматрасонӣ ба мардум карда ба истифода диҳем. дар самти таъмиру навсозӣ ва ба талабот ҷавобгӯ гардонидани роҳҳои мошингард низ дар ноҳияи Ёвон корҳо идома дошта. Масъулину мутахассисони идораи давлатии нигаҳдории роҳҳои автомобилгарди ноҳия баробари фаъолияти ҳаррӯзаи худ ҳамчунин бо таъмини техникаҳои соҳавӣ ва қувваикорӣ дар иқдомҳое ки аз ҷониби соҳибкорон дар самти роҳсозӣ гирифта мешавад саҳми арзанда мегузоранд. дар ноҳияи Фархор барои ободӣ ва рушду пешрафти деҳот тадбирҳои мушаххас амалӣ карда мешавад. дар асоси ин нақшаи чорабинӣ имрӯзҳо сохтмони бештари иншооти нави таъиноташон гуногун дар деҳоти ноҳия идома дорад. гузориши Сайҷафари Маҳмадалӣ ва Хуршеди Нодирхон. дар ноҳияи Фархор бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон амалӣ гаштани лоиҳа ва ҷалби соҳибкорони маҳаллӣ корҳои сохтмонӣ дар 50 иншооти таъиноташон гуногун идома дорад ки аз ҷумлаи иншооти зикршуда барои ташкили ҷойҳои нави корӣ ва мусоидат ба пешрафти вазъи иқтисодиву иҷтимоӣ бештари он дар деҳоти ноҳия бунёд мегардад. дар доираи вусъати чунин корҳои ободониву созандагӣ дар ҷамоати деҳоти ғайрати ноҳия имрӯзҳо сохтмони бинои нави маркази саломатӣ, шуъбаи таваллудхона дар назди беморхонаи рақамӣ, бинои нави маркази хизматрасонии амонатбонк, бинои ассотсиатсияи истифодабарандагони об ва якчанд иншооти соҳибкорӣ ҷараён дорад. дар ҷамоати деҳоти бисолагии истиқлоли давлатии ноҳия бошад, бахшида ба солҳои рушди деҳот сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ ва истиқболи шоиста аз ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, корҳои сохтмонӣ дар як маҷмӯаи хизматрасонӣ иборат аз коргоҳи дузандагӣ ва маркази омӯзиши ҳунарҳои мардумӣ, сохтмони як бинои нави маъмурӣ ва 6 иншооти соҳибкорӣ идома дошта, дар пайравӣ аз ин иқдом барои беҳтар намудани вазъи инфраструктураи деҳот тариқи ҳашари дастаҷамъонаи сокинон корҳои сангфарш кардани роҳҳои байни деҳаҳо низ ҷараён дорад. дар 4 деҳаи ҳудуди ҷамоати деҳоти мазкур бо ҷалби соҳибкорон ва ҳашари дастаҷамъонаи сокинон аллакай то имрӯз роҳҳо пурра сангфарш ва деҳаҳо чароғон карда шуданд. ин тадбир дар асоси нақша чорабинии мақомоти иҷрои маҳаллии ҳокимияти давлатӣ дар дигар ҷамоатҳои деҳоти ноҳия низ идома дошта, соли равон дар баробари анҷом додани чунин корҳои ободонӣ бояд 90 иншооти таъиноташон гуногун мавриди истифода қарор дода шавад ки дар зарфи 5 моҳи соли равон аз ин шумора 40 адад ён ба истифода дода шудааст. дар ноҳия дар қатори бунёди иншооти нав, таъмиру навсозии бинову иншооти мавҷуда низ ҷараён дорад. аз ҷумла дар ин давра бо ибтикори масъулин бинои хадамоти шиносномавӣ ва ба қайдгирии шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ ва тибқи лоиҳа бинои идораи давлатии беҳдошти замин ва обёрии ноҳия пурра аз таъмири асосӣ бароварда бо шароити лозима ҷозонида шудааст ва имрӯзҳо дар 9 ҷамоати деҳот сохтмони бинои ассотсиатсияи истифодабарандагони об идома дорад ки то ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ин биноҳои нав низ барои кормандони соҳа марҳила ба марҳила ба истифода дода мешавад. боғҳои интенсивӣ аз роҳҳои рушди минбаъдаи боғу токпарварӣ ва афзун намудани мева дар ҷумҳурӣ маҳсуб меёбад. дар машварати минтақавии илми амалии Академияи кишоварзии Тоҷикистон ки дар вилояти Суғд баргузор гардид, афзалият, риояи технология, бунёди боғҳо, роҳу имкониятҳо ва тавсияҳо барои рушди боғҳои интенсивӣ пешниҳод гардид. гузориши Равзали Раҳмон ва Илёси Бобоҷон. дар шароити имрӯзаи пешрафти илму технология, афзун намудану баланд бардоштани сифату стандарти мева дар кишвар боғу тогзори интенсивӣ зиёд карда, дар асоси хулосаю натиҷаҳои илмӣ таҷрибавӣ бо риояи технология бояд бунёд ва парвариш карда шаванд.
дар семинари минтақавии илми амалӣ бо иштироки олимону мутахассисони боғдорӣ дар филиали институти боғпарварию сабзаводкории академияи илмҳои кишоварзии ҷумҳурӣ дар вилояти суғд ки таҳти мавзӯи бунёди боғҳои интенсивӣ ва содиротӣ баргузор гардид, масъалаҳои марбут ба зиёд кардани боғҳои интенсивӣ мавриди арзёбию мубодилаи афкори олимони академияи илмҳои кишоварзии тоҷикистон, масъулини соҳаи кишоварзии вилояти суғд, намояндагони соҳаю хоҷагиҳои боғдорӣ аз шаҳру ноҳияҳои вилоят сурат гирифт. дар чорабинӣ афзалияту самаранокии бунёди боғҳои интенсивӣ таъкид, дар гузоришҳои илмии олимони боғпарвар, технологияи бунёду парвариши боғҳои интенсивӣ ва дигар масъалаҳои агротехникаи боғҳои интенсивӣ мавриди омӯзишу таҳлилу арзёбӣ гардид. собит шудааст ки боғи интенсивӣ аз якчанд ҷиҳат афзалияту бартарӣ дорад. мо дар 1 гектар метавонем аз 1000 бех зиёдтар ниҳолро яъне ки ҷойгир кунем. коркарду нигоҳубини дарахтони интенсивӣ яъне ки боғҳои интенсивӣ хеле сабуктар аст. ҳамчунин боғдории интенсивӣ усули тезу самаранок, дарахтони он барвақт ҳосил мебанданд. корҳои агротехникӣ, ғизодиҳӣ, обёрӣ, меҳнати дастӣ камтар аст. потенсиали ҳосили боғи интенсивӣ калон. ҳосилнокии боғҳои интенсивӣ нисбат ба боғҳои маъмулӣ 2.5 маротиба, даромаднокӣ 50% баланд мебошад. меваи боғҳои интенсивӣ сифати баланди молӣ, намуди зебо доранд, дорои моддаҳои зиёди ғизоиянд ва меваҳои содиротиянд. дар филиали институти боғпарварию сабзаводкории академияи илмҳои кишоварзии тоҷикистон воқеъ дар ноҳияи бобоҷонгафури вилояти суғд дар масоҳати 1,2 гектар соли 2015 қиттаи намоишӣ ва санҷишии боғи интенсивӣ аз ҳисоби 9 нави зардолӯи такпайванд бо реҷаи 2 ба 4 метр шинонда ташкил гардидааст. технологияю агротехникаи боғи интенсивӣ мавриди омӯзиш аст. яке аз масъалаҳои бунёди боғи интенсивӣ ин таъмини ниҳолҳои интенсивӣ мебошад ки филиал дар ин самт парвариши ниҳоли қадпасро бароҳ мондааст ва то ҳол дар ин филиал корҳои илмӣ тадқиқотӣ рафта истодааст. истифодаи хулосаю тавсияҳои илмии таҷрибавии олимон асоси афзун намудани боғҳои интенсивӣ мебошад. ташкили боғи интенсивӣ масъалаҳои хеле зиёдро дар бар мегирад. ин аз интихоби ниҳол сар карда, схемаи шинонидан, агротехникаи нигоҳубин, ба шаклдарорӣ, мубориза бар зидди ҳашарот. аз ин лиҳоз аз тавсияи олимон истифода бурда бунёди боғи интенсивӣ бунёд кардан самараи хуб медиҳад. талаботи афзонадаи бозори дохилӣ, афзун намудани потенсиали содиротӣ то соли 2030 мутобиқи сабади истеъмолии физиологӣ дар як сол ба 1 миллион 300 000 тонна расондани истеҳсоли мева тақозо мекунад ки боғҳои асосашон технологияи пешрафта боғҳои интенсивӣ афзун карда шаванд. Афзали Раҳмон, Илёс Бобоҷон, вилояти Суғд, Ахбор. бинандаҳои азиз, ин буд нашри навбатии барномаи иттилоотии ахбор. шуморо бо шарҳи ин ва дигар хабару гузоришҳо дар нашрҳои минбаъдаи барномаҳои ахбор ҳамкорони мо ошно месозанд. саломату хонобод бошед.